вақти варзишгар агар бухоҳад ки результат агарашон тия бояд вай фақат 2 вақт машқ кунад. Агар мусобиқаи калон боша, вақти чемпионати ҷаҳон, олимпиада вай 3 вақт бояд машқ кунад. Ҳама чизаш муҳайё боша, бояд 3 вақт машқ кунад ки вай тайёр шавад. Хеле 1 вақт машқ карда вай барои худуд машқ мекунад. Варзишгаре ки агар худаш дар мақсад гузошта боша, вай бояд 2 вақт машқ кунад. Саҳар бегам. Новобаста аз ҳама мушкилиҳо ман намехостам ки ҳамин боксро тарк кунам, барои ки ман шавқи зиёд доштам, мақсад гузошта будам, ҳамин мақсадода расилистам. Охирон мақсади ман ҳамин олимпиада аст ки табистонда мешавад 2020 соли 2020 мо кӯшиш мекунем ки дар он ҷо иштирок кунем.